Ассалому алайкум. Ҳама он нафарое ки канали моро тамошо мекунен, пухтупазҳои моро пайгирӣ мекунен. Умедворам ки ҳама каса сиҳат саломат ҳастед. Ман низ хуб ҳастам, сиҳат ҳастам, шукри Худо. Ирӯз мо тайёр мекунем як намуд салат. Дар ин салати мо дар кор мешава гӯшти мурғ, сир, ҷугурӣ, сабзӣ, тухм, майонез, картошка ба мо дар кор мешава. Мо ҳозир чӣ хеле ки дидестен, мо картошкаро ай тёрка гузарондем, баъдан камакак намак пошидем, баъд бо майонез кардем. Чӣ хеле ки мебинен, баъди картошкаву майонез мо мурға дар болош мондестем. Намехе хушрувак мурғоро дар ҳам болои майонез мемонем, баъдан боз майонез мекунем. Анон хеле такрор кардан мегирем. Ҳама он маҳсулотҳое ки дорем, ҳамаҳоро монда ай болош чӣ кардан мегирем, майонез кардан мегирем. Духтаро, мо ами намака як дар болои картошка мекунем, тамом. Барое ки картошка бенамак меҷӯшонем, баъд бенамак фикр мекунам ки он қадар болаззат намешава. Барои ҳамин камтарак мо намак мепошем болои картошкада. Ин мурға боша, вақте ки мо меҷӯшонем, дар вақти ҳамон ҷӯшонидан камтар намак меандозем, ки ҳамин намак қати боҷӯша, ба мазза шава. Намехе духтаро, баъде ки мурға мо мондем, баъди ӯ майонез кардем, боз ҳозир метавонем ки сабзиро бигирем, ай тёрка гузаронем. Чӣ хеле ки гуфта гузаштам, манам хеле такрор ба такрор ами маҳсулотҳоро мондаву ай болош майонез кардан мегирем. Духтаро, ягон мушкилӣ надора. Метавонен ҳама каса даромада видеоро тамошо кунену баъди хезен шумоram тайёр кунен. Инамехе духтаро, ҳар касое ки видеои моро тамошо мекунен, айни ҳол ки тамошо карда истодаен, 1 минут ан ҳамин видеоро пауза мекунем, медроем, подписаться мекунем, лайк мемонем, фикромонро дар комментария менависем, баъдан боз медароем давоми видеоро тамошо мекунем. Духтаро, просмотри мо зиёд аст, вале ами подписаться намекунен. Духтаро, подписаться бепул аст, гуноҳ нест. Метавонен бидроен подписацияро бикунену фикрои худтонро дар коммент бинависен. Ҳамин видеоҳои мо барои шумо ягон кори гуноҳ ё ин ки ягон кори хато накардаистем. Чӣ хеле ки мебинен, тарзи тайёр кардани хӯришҳо, хӯрокҳо, шириниҳо тайёр карда дар канал партофтаистам, ки то ин ки ягон нафаре бошад, ки агар наметавониста бошад, ай видеои мо нигоҳ куна, ёд бигира, бахча ягон манфиат гира, морам хеле хушҳол мешем. Фикр мекунам ки савоб мешава. Намехе духтаро, тухмам ай тёрка гузарондем, болоша майонез мекунем ва баъдан аз ҳама охир мо сирра мегузаронему ба ҷугорӣ чӣ мекунем, украшения мекунем. Намехе духтаро, шуморо метавонем ки тайёр кунем дар хона. Ҳамао чизое ки дар даруни ами салати мо мерава, хеле дастрас ай фикр мекунам. Видеои моро тамошо кунену завқтон бикунаву шуморам тайёр кунен. Фикр мекунам оила хеле хушҳол мешава. Ина чӣ хеле ки мебинен, ай болои тухм майонез кардем, баъдан сирро мегузаронем ай тёрка. Духтаро, шумо агар дар хона тёрка дошта бошед, ба тёрка кунен хеле осонтар мешававу ҳам хушрӯ мешава. Барое ки тёрка майда мегузарона, маззаш хушрӯ мешава. Барои майда мешава, ширадор мешава, ҳам ба якдигариш зуд мечаспа. Ай мо ки ман тёрка ҳозир надоштам, барои ҳамин ман ай сабзи ризакунак гузарондум. Инам бад нестай, нормалне, лекин ба тёрка ҳам осонтар, ҳам хушрӯтар. Намехе
мекунем, мегзаронем. Духтаро ба вақте ки шумо ҷугорӣ мегирен ё ин ки майонез мегирен, ҳатман московскиво чӣ бигирен, бандуэл бигирен. Ай ҳама ба маззаш ҳам ёянд. Дига намудоша мо истифода бурдем, фикр мекунам ранги ё ба мазза нестанд. ҳамус хӯрише ки тайёр мекунем, як дунё чиз меандозем барои як ҳами бандуэл, якта барои ҳами ҷугорӣ ё ин ки барои як майонез ҳам қадар маҳсулота мо ҳайф мекунем. Барои ҳами ҳама вақт ки ҷугорӣ гирифтанӣ мешавен ё гароше гирифтанӣ мешавен, ҳатман бандуэл гирен. Вақте майонез мегирен, ҳатман московский гирен. Дига намудош ранги ё ба мазза нест. Айначи хеле ки мебинен салати мо тайёр шид, хушрувак шид, баланд шид, хушрӯ шидан, хела ба мазза шидан. Шумоам бихезену тайёр кунен видеои моро ки тамошо кардем. Хай духтаро, дастгириро фаромӯш намекунем. То видеоҳои оянда хубу хушҳол бошен, сиҳат саломат бошен. Худованд ҳамеша шуморо нигаҳбон боша. Хайр духтаро, то видеоҳои оянда.